баъзеҳо моро баъд мебинанд, иққа тамошомон мекунанд. агар нағзмон медиданд чӣ кор мекардам? худоё, дар бандаҳот он қадар неъмат деҳ, ки ба хотири надоштаҳошон дар якдигаршон бахилӣ накунанд. тамом. одаморо оста-оста нағз бинем. ҳар дафъе ки мо аз саросимагӣ чои гарм нӯшидем, сӯхтем. ман ҳисобам зи ҳама мардуми ин шаҳр ҷудост. умедам ба худост. баъди худо ҳам ба худост. вақте ба даст овардиш, аёдот набуро чӣ хел айқафош мегаштӣ. ҳар чӣ метона боша. ишқ, пул, кайф. даёдот бигир. ҳеҷ каса ба тамоми вуҷудат нағз набин. ҳама вақт як тиккаша барои худат мон. барои рӯзое ки ғайри худат касеро надоштӣ.